Санаи 7 сентябр аввалин ҳаракат пас аз таваққуфи чандсола тавассути роҳи оҳан аз Хуҷанд ба шаҳри Волгогради Федератсияи Россия ба роҳ мебарад. ҳоло барои ҳаракати мунтазами ин масъала масъулини соҳа чораҳои омодагиро дида истоданд. гуфта мешавад ки нархи як чипта барои онҳое ки мехоҳанд тариқи қатора аз истгоҳи Хуҷанд то ба истгоҳи Волгогради Федератсияи Россия сафар намоянд 1300 сомониро ташкил медиҳад. гуфта шуд ки қатора аз 12 вагон иборат буда барои интиқоли мусофирон тамоми шароити заруриро фароҳам оварданд. сафари мусофирон дар ин масир дар як ҳафта як маротиба муайян карда шудааст. سنه 7 سپتامبر حادثه خوجان بولگراد برای می‌آید. خاطر حادثه از 12 واگن عبارت است. 10 واگن دوام لاسکار، 1 واگن رستوران و 1 واگن کوچینی برای برگردی برای واگن. هفته یک مرتبه هر هفته روز چهارشنبه ساعت 15:30 از اسکوی خوجان برای می‌شود. آن حاضر همه قطارها در زودی محرم با یک از نظر جلوه شدیم. جد تکنیکی واگن‌ها رو رخت خوب پسند همه از آن کردگیم برای تیاری آماده باشیم و قبول قطارها هم از روبه ازبکستان هم از قزاقستان هم روسیه و برای تیار است. вобаста ба ин масъала дар як нишасти хабарӣ оид ба фаъолияти муассисаҳои марбутаи шӯъбаи нақлиёт ва коммуникатсияи вилоят дар 6 моҳи аввали соли 2022 роҳбарони муассисаҳо ҳисобот доданд. вобаста ба ҳолати роҳҳои мошингард, таъмирталаб будани роҳҳо, муфаршкунӣ ва дигар масъалаҳо низ таваҷҷӯҳ зоҳир карда шуд. гуфта шуд ки дар ҳудуди вилояти Суд ҳоло 8184,7 километр роҳҳо ба қайд гирифта шудааст. ба санаи 1 июли соли 2022 дар шаҳру ноҳияҳои вилоят 1127,1 километр роҳҳо аз таъмир бароварда шудааст. аз ҷумла 85,7 километр аз таъмири асосӣ, беш аз 451 километр аз таъмири ҷорӣ ва 589 километр роҳҳо шағалпӯш карда шуданд. тавре иттилоъ дода шуд, то соли 2026 300 километр роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ дошта аз таъмир бароварда мешавад. ҳоло бо ҷалби сокинону соҳибкорон ва шахсони саховатманд гуфта шуд ки дар як қисми шаҳру ноҳияҳо масъалаи аз таъмир баровардани роҳҳо ҷараён дорад. раҳмат ҳами аҳолӣ соҳибкорону ки ҳамин рӯз ҳама ҳамин роҳи 8 та худатон медонед чӣ қадр шароити вазнана буд. имрӯз мана ҳамин раҳ аз ҳамин ҷорӣ бароварда шуд. ҳай шумо медонед дар асоси паёми навбатии пешвои муаззини миллат президенти ҷумҳурисton Эмомали Раҳмон дар соли 2022-2026 бо дар 5 соли охир роҳи таъмири асосии роҳи Хуҷанд-Калимодон, Хуҷанд-Аш дар назар аст. мана ин корро амалӣ мешавад. сардори раёсати хадамоти давлатӣ назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёти вилояти Суд гуфт дар давраи ҳисоботӣ тибқи кодекси ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ нисбати шахсони воқеӣ ва мансабдор 7353 адад протоколҳои ҳуқуқвайронкунӣ тартиб дода шудааст. масъулин мегӯянд, фаъолият дар самти ҳамкорӣ бо мақомоти дахлдор баҳри ба танзим даровардани раванди нақлиёт аз ҷумла нақлиёти сабукрав ё худ таксӣ беҳбудиро талаб мекунад, зеро қисми зиёди онҳо бе ҳуҷҷати расмӣ, яъне бе иҷозатнома, роҳхат ва патент фаъолият мекунанд. дар давоми 6 моҳи соли 2022 кардагӣ агар ҳамагии умумӣ мо 7353 адад дар умум протокол ташкил карда гирифтем, аз он ҷумла 1181 он ғайрирасмӣ. дар умум иҷозатномаш ҳаст, дигараш як вақт мешавад ки чӣ мегӯм беқайди аз муоини тибби техникӣ гузаштан ва ям чӣ мегӯм як нишонаи ғайриқонунӣ, ғайрирасмӣ фаъолият давомдаши ба ҳисоб меравад. ҳамин ё ки изменини маршрут мекунад, аз хатсари муқаррар шудаш берун баромадан, айнам ғайри чӣ мегӯм фаъолияти ғайриқонунӣ ба ҳисоб меравад. аз ҳамин ҳисоб дар умум ҳамин рақамҳои мо гуфтем, ҳамин акнун тасмим гирифтем ки ҳамин ҳолатҳоро дар ҳамин рӯзҳои наздик гурӯҳи корӣ ташкил карда шудааст дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроии ҳокимияти вилояти Суд, шӯъбаи бозрасии прокуратура сешанбе, панҷшанбе, ҷумъа рӯзҳои муштарак барои бартараф кардани чунин камбудиҳо.
инчунин дар нишасти хабарӣ аз фаъолияти филиали Тоҷик Телеком дар вилояти Соғд ва почтаи Тоҷик низ маълумот пешниҳод шуд. Дар ин соҳаҳо низ ҳарчанд пешравиҳо дида мешавад, аммо аз камбудиҳо низ орӣ нестанд. Масалан, мушкилоти асосии почтаи Тоҷик ки нигаронкунанда боқӣ мемонад, ин кӯҳнаву фарсуда будани нақлиётҳои махсус мебошад, ки дар баъзе ҳолат сабабгори саривақт дастрас нашудани муросилоти почтавӣ ба муштариён мегардад. гузориши Шамсин Наврӯзов ва Субҳон Одилҷонов барои барномаи иттилоъотии имрӯз.